ҷонибҳо вазъи кунунӣ ва дурнамои равобити дуҷонибаро баррасӣ намуда, дар мавзуоти доғи сиёсати минтақавӣ ва байналмилалӣ мубодилаи афкор намуда. равобити байни Чехия ва Тоҷикистон таърихи хубе дорад ва бо назардошти дар стратегияи байналмилалии худ ба самти аврупоӣ таваҷҷӯҳи хоса доштани мо, онҳо асоси тавсеаи иртибототи моро дар марҳалаи ҳозира ташкил медиҳанд. ин робитаҳо дар асоси анъанаҳои мустаҳками дӯстӣ, эътимод ва эҳтироми мутақобил ташаккул ёфтанд. Работает. дар ин росто мо ҳамеша ба муносиботи тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангиву гуманитарӣ диққати махсус медодем. Чехия дар Аврупо яке аз шарикони муҳими мо дар бахши иқтисоду тиҷорат аст. аз ин рӯ муҷиби хурсандист ки дӯстони чехӣ мисли худи мо ният доранд ки ба ин муносибот таҳким бахшанд ва доираи онро низ васеътар намоянд. мо хуб медонем ки президенти муҳтарам земан ҳанӯз солҳои шӯравӣ дар Тоҷикистон фаъолияти босамаре дошт ва гуфтан мумкин аст ки асоси ҳамкориҳои имрӯзаи моро гузоштааст. нафарони зиёд аз сохторҳои комплекси агросанъатии кишвари мо бо сипоси фаровон ҷаноби президентро хуб дар ёд доранд, чунки натиҷаҳои заҳматҳои ӯ дар бахши технологияҳои навин ва техникаи компютерӣ он вақт дар дигар мавзеъҳои иттиҳоди шӯравии собиқ назир надошт. фикр мекунам ки фаъолияти он вақтаи ӯ имрӯз ҳам барои дигарон намунаи хубе шуда метавонад. дар музокирот ба ҳамкории бахшҳои хусусӣ ва ғановатманд намудани сохтори тиҷорати мутақобила таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шуд. мо инчунин баронем ки бидуни робитаҳои пурсамари гуманитарӣ инкишофи густурдаи муносибот пурра нахоҳад буд. чехия масалан кишварест пешрафта на танҳо дар бахши саноат, балки дар дигар ҷодаҳои ҳаёт низ. он мамлакатест ки илми шахсшиносии пешрафтае дорад, алалхусус дар бахши эронишиносӣ ва тоҷикшиносӣ. ман бо камоли қаноатмандӣ мулоқоти худро бо яке аз олимони номдори он марҳум доктор Иржабечка, шогирди Ян Рибкаи бузург, дар хотир дорам ки ӯро инҷо бо эҳтиром домло Бечка мегуфтанд. ҳарду ин абармарди илм дар амри омӯхтан ва ба дунё муаррифӣ намудани забону адабиёти тоҷикон саҳми бузурге доранд. мо албатта хотираи онҳоро пос медорем ва кореро ки оғоз карданд идома доданӣ аст. ҷонибҳо изҳор доштанд ки ҳамкориҳои хешро дар доираи созмонҳои байналмилалӣ низ густариш хоҳанд бахшид ки он шомили мубориза бар зидди терроризму ифротгароӣ ва дигар зуҳуроти ҷинояткории фаромилӣ хоҳад буд. табиати байналмилалӣ гирифтани ин зуҳуротро мо дар Сурия ва Ироқ хуб мушоҳида мекунем. дар ин мубориза мо бо Чехия шарикони табиӣ аст. мо албатта дар масоили вазъи кунунӣ дар Афғонистон ва Украина таваққуф намудем. нисбати Афғонистон мо назари ягона доштем ки эҳёи истиқрол ва ба ҳадди нести бурдани натоиҷи таҳдиду хатарҳои муосир ба талошҳои ҳамоҳангшудаи ҷомеаи ҷаҳонӣ мин ҷумла Тоҷикистон ва Чехия ниёз дорад. ба ин раванд дӯстони чехӣ мо саҳми назарраст мегузоранд. мо таъкид намудем ки вазъияти имрӯза дар Украина сулҳушуботи байналмилалиро ба таҳдид рӯбарӯ месозад. аз ин рӯ
نزاع اوکراین باید با طریق مسئولیت آمیز و گفت و شنید و با واسطه های سیاسی و دیپلماتی حل و فصل کرده شود. در فرجام ما به جناب عالی محترم میلوش زیمن برای بازدیدشان از کشور ما و برای مذاکرات پرمحتوای سازنده ابراز سپاس می نمایم.